салому дуруд ба кулли мардуми шарифи тоҷик. умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. як наворро нашр кардам ҳозир. сагҳои вафодори Раҳмонови нодидаи нохӯрдаи гадозодаи носерам рафта ҳатто роҳе ки мардуми бечора мегузаранд ба зурӣ гирифта онҷоро мехоҳанд ки дом рост карда боз бизнеси худро идома диҳанд. ин мардуми бечораи мазлуми соддаҳак буромада пешоби миллати тоҷик ба муроҷиат кардастанд ки яъне эмомалӣ раҳмонов ин бадбахтиҳоро бинед, ба мо кӯмак кунед. дигар инҳо ба умуман муроҷиат кардан дар кор нест. ин авлодро бо сардории эмомалӣ шайтон ва 400 манғити террористи тоҷиккуш инҳоро кӯз мондан дар кор. то ки ин қавмро намонем кӯз, то дами марг мо набинем рӯз. хизматаш буд ба хотири нафсаш, эй гадо бо дарафш кунатро дӯз. туро эмомалӣ шайтон кунатро бо дарафш духтан дар кор. бо ҳамун тебинаҳое ки ҷувол пеш медӯхтанд бо боҳоимону бибиҳамо ва ҳамун ҷуволҳо ба каҳ меоварданд, бо ҳамун тебина бо ҳамун дарафш куни туро дӯхтан дар кор ки ту баъд сер мешавӣ. ту гадозода, чашмонат кур аст, ту ин зулма наебинӣ. ту то кай ин мардумро зулм мекунӣ? то кай ин мардумро ту азоб медиҳӣ? то кай ту ба хотири нафси ҳаромат ин мардумро ғам медиҳу сарсону саргардон мекунӣ, хонаи дари онҳоро кашида мегирӣ? ту ҳаромзода як зарра нангу номус дорӣ ё не? раҳм дорӣ ё не? ту гадозодӣ подабон вақташо дар дашти қипчоқ гов чарондаю хар чаронда мегаштӣ, имрӯз омадӣ вориди пойтахт шудию яъне гӯё ки гуфтӣ худат палиди наҷас аз осмон чакида бошӣ, ин мардумро то ҳамин дараҷа азоб медиҳӣ. ту ҳаромзодӣ беномус як зарра фикри мурданатро мекунӣ ё не? акат ту ба дарс нашуд, сагмур шуд, ранги саг мурду рафт, он қадар пулу молро партофта бурафт, ин дунёи падруд гуфт. ту ба ин дарс нашуд ки ту имрӯз боз бо ҳамаслакони ҳаромзодаат хонаи дари мардумро кашида мегирӣ, ин мардумро мехоҳӣ ки кӯча ба кӯчаи дарбадар кунию тарсонӣ аз тоҷикистон мардуми бечора фирор кунанд. шумон ҳаромиҳо, шумон манғитҳои муғулҳо як зарра нангу номуси тоҷикӣ надорен, шумо раҳму шафқат надорен. то ба кай ин мардума ин хел озору азият медиҳен? як рӯзи валлоҳи қасам ку мехезанд кӯзат мемонанд, ин мардум фаромӯш накун. ҳаромзоди беномуси бешараф, туро ки мард пешвои ин миллат унвон гузошту? туро ки пешво монд ки нахо пешво хонаи дари мардумро чаппа кунаду мардумро дарбадару хокбасар кунад? алло лаънатат кунад. алло ту ҳаромзодаи бо оту авлодат сар нагун созад. ин қадар шумон бераҳм, ин қадар шумон худонотарс, ин қадар шумон бехудои ҳаромзода ҳастанд ки субҳаналлоҳ дар рӯи ҷаҳон ин хел одами гадозодӣ, бераҳмӣ, наҷаси палиди модарбахатои хоин ман дар ҳаёти 41 солагиам надидам ва нашунидам. шуморо танҳо бори дигар такрор мекунам, кӯз мондан дар кор. шумон ба муроҷиат кардан ҳаром аст. валлоҳи қасам, танҳо бо роҳи силоҳ, бо роҳи яроқу аслиҳа шумон ҳаромзодаҳои манғити душмани миллати тоҷикро кӯз мондан дар кор, ба зону шинондан дар кор. дигар ягон роҳ намондааст. ин миллати бечора то ба кай ин хелин ҷабру зулми туро бардошт мекунанд? то ба кай ин ҷабру зулми туро инҳо сабр мекунанду ба ту ҳаромзодӣ ранги сангу ранги девор карахтӣ муроҷиат мекунанд? то ба кай? ҳароми наҷас як кас бирояд бар зидди ту палиди заминфурӯши кунфурӯш гап занад, то амрикою африқою қавристону бӯстон рафта пайдо карда рафта аҳлу байташа хам метику,
آنقدر رای روی خانه مردم چپه دارن نه خودتون نبینی. پس تو به داد مردم نرسی، این فرمان ها از جانب تو حرامزاده است. و همین خاطر این مردم همه خیلی عذاب و اذیت کشیده ایستادن. شما حرامی ها شرم نمیکنین؟ از الله شرم نکردین کو بر ضد الله برآمدی. و دیگر ملت ها تو شرم نمیکنی که مردم خودت را عذاب میدی، شکنجه میکنی، خانه درش کشیده میگیری به خاطر نفس حرامت. مردنت به است. بار دیگر تکرار میکنم، با ریزینگ ازاری عزیز ما خودت را به دار آویز. لعنت الله به شما حرامزاده های نادیده ناخورده گدازاده باد. مردم شریف تاجیک بیدار شوین، از این توده اوباش نترسن. اینا به مراجعت حیف است. السلام علیکم و رحمت الله.